дар шабакаи интернет муроҷиатномаи дастаҷамъӣ нашр шуд, ки дар он қазоқистониён дархост мекунанд, ки содироти нафт ба Исроил ба далели вазъ дар ховари миёна қатъ карда шавад. Хабар медиҳад Пресс KZ. муроҷиатнома дар портали интишори дархостҳои онлайни LH Online нашр шудааст. мо шаҳрвандони дар зер имзо гузоштаи ҷумҳурии Қазоқистон хоҳиш мекунем, ки масъалаи қатъи содироти нафт аз Қазоқистон ба Исроил бинобар шиддат ва низоъҳои давомдор дар ховари миёна баррасӣ карда шавад, гуфта шудааст дар матни муроҷиатнома. гузашта аз ин оҳанги муроҷиат бидуни талабҳои радикалӣ хеле худдор ва дипломатӣ буд. кишвари мо ҳамеша ҷонибдори сулҳу субот дар арсаи байналмилалӣ аст. содироти захираҳои стратегӣ аз қабили нафт ба минтақаҳое, ки дар онҳо муноқишаҳо идома доранд, метавонад ҳамчун дастгирии яке аз тарафҳо қабул карда шавад. исроил бо вуҷуди даъватҳои бисёре аз кишварҳо барои ҳалли мусолиматомез амалиёти низомиашро дар ғазза идома медиҳад. гузашта аз ин исроил қатъномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳидро, ки ба оташбаси фаврӣ даъват мекунад, рад кард, ки боиси ташаннуҷи изофӣ дар минтақа гардид. дар ҳоли ҳозир беш аз 20 000 нафар ба ин муроҷиатнома имзо гузоштанд. То, что огромное количество жертв, причем очень много безвинных жертв, люди, которые никакого отношения к политике не имеют, не принимают решения, но они просто вот оказались не в том месте, не в то время. Ну, по воле Всевышнего у них как бы каждому срок определен, другая сторона, что при каких обстоятельствах произошло и кто был причастен, да, вот, к лишению жизни тех или иных людей. қобили зикр аст, ки ҳамарӯза ба бандарҳои Исроил беш аз 200 000 баррел нафт ворид мешавад, ки бештари онҳо аз кишварҳои мусалмонӣ мебошанд. Қазоқистон аз рӯи интиқоли нафт ба режими саҳюнистӣ дар ҷойи аввал ва Озарбойҷон дар ҷойи дуввум қарор доранд. қобили таваҷҷӯҳ аст, ки фаъолони қазоқ воқеияти режими ин кишварро холисона арзёбӣ карда, барои кӯмаки фаъоли низомӣ ба мусулмонони Фаластин мисли дигар кишварҳо ишора накарданд. вале дар асл қатъи интиқоли нафт танҳо аз худи Қазоқистон барои боздоштани Исроил кофист, аммо дар шароити режими кунунии кишвар он ҳаргиз рӯй нахоҳад дод. Нынешняя ситуация на Ближнем Востоке тоже не может не вызывать серьезной обеспокоенности. Хотел бы добавить, что Казахстан выступает решительно против использования террористических методов для решения актуальных международных проблем. Нельзя прибегать к насилию в отношении мирных граждан, прибегать к террористическим акциям для реализации задач, которые не находят своего решения десятилетиями. Это никак...